ба наздикӣ муждаи хушӣ дар Самарқанд аз ҷониби нашриёти Тӯрон Нашр ба таб расидани достони Лайлӣ ва Маҷнуни Навоӣ бо забони тоҷикӣ тамоми сомонаҳои фарҳангиро фаро гирифт. Мо барои маълумоти дақиқро соҳиб гардидан ба сармуҳаррири нашриёти Тӯрон Нашр Асадуллоҳ Шукуров муроҷиат намудем ва чунин маълумотҳоро дастрас намудем. Ахири солҳои 80, солҳои 88-90 яке аз шоирони зулисонайни мо дар Тошканд ҷониби Хурноқ достони Лайлӣ Маҷнуни Алишер Навоиро ба истиқболи 550-солагии ҷашни Алишер Навоӣ ба тарҷума шурӯъ кард ва соли охири солҳои 90 ин тарҷума шуд, вале афсӯс ки дар ҳамин айём тарҷумон аз дунё гузашт. ҷониби Хурноқ худ ки аз дунё гузашт, ин асар рӯи чопро надид. Парчаҳои он дар Садои Шаҳр ва чандин рӯзномаҳо чоп шуданду халос. Вале бо ташаббуси як гурӯҳ иҷодкорони Самарқанд, як гурӯҳ равшанфикрони Самарқанд, ин асар соли 1998 дар Самарқанд ихтисоран бошад ҳам рӯи чопро дид. лекин ба табри пурра барои мардум барои расондани ин асар солҳои зиёд зарур омаданд ва ба арафаи ҷашни 580-солагии Алишер Навоӣ ва 80-солагии ҷониби Хурноқ мо нашриёти Тӯрон Нашр дар ҳамкорӣ бо Маркази Миллии Маданияти Ҷизза мо қарор додем ки китоби Лайлӣ Маҷнуни тарҷуманамудаи ҷониби Хурноқро ба чоп омода намоем ва ин ҷараён оғоз шуд. албатта тавре ки нотиқ иброз намуд, вақте ки нусхаи пешинаи ин китобро бо нусхаҳои имрӯзааш муқоиса мекунед, фарқи аз замин то осмонро мебинед, ҳам дар сифат ва ҳам дар маънову мазмун. вақте ки мо ба чоп тайёр мекардем, дар ин ҷараён мо вақте ки бо нусхаи асл чоп шуда муроҷиат намудем, маълум гашт ки чанд бобҳо ва чандин байтҳо ихтисор шуда будааст ва мо ҳаракат кардем бобҳои 7-8 ва зиёда аз 100 байте ки тарҷума нашуда буд, онро тарҷума карда паҳлӯ ба паҳлӯ гузошта ва китобро дар ду шакл ба нашр омода намудем. Ва ин китобҳо як китоб пурра ба забони тоҷикӣ, китобе ки достонро пурра дар бар мегирад ва китоби дигарро мо паҳлӯ ба паҳлӯ вақте ки мо тайёр карда будем, инро ҳам ба чоп тайёр кардем. Ин дар асл аслияти Навоӣ ва тарҷума дар паҳлӯ ба паҳлӯ аст. Ин ҳам барои онҳое ки забон меомӯзанд, барои онҳое ки адабиётро таҳлил мекунанд, таҳқиқ мекунанд, ин китобам хеле муфид аст. дирӯз бошад дар толори иттифоқи нависандагони Ӯзбекистон бо ташаббуси Маркази Миллии Фарҳангии Тоҷикони Ӯзбекистон маҳфили адабӣ маърифӣ бахшида ба ҷашни 581-умин солгарди шоир ва мутафаккир Алишер Навоӣ доир гардид. Дар доираи чорабинии мазкур тақдимоти китоби тозанашри Лайлӣ ва Маҷнун ҳам баргузор гардид. Дар чорабинии мазкур сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ӯзбекистон Абдуҷаббор Раҳмонзода, сардори шӯъбаи кумита оид ба муносибатҳои байналмилалӣ ва дӯстӣ бо кишварҳои хориҷӣ назди Девони вазирони Ҷумҳурии Ӯзбекистон Абдураҳим Нормуродов, раиси Маркази Миллии Фарҳангии Тоҷикони Ӯзбекистон Гуландом Субҳонова, директори Маркази дипломатияи мардумии Созмони ҳамкориҳои Шанхай дар Ӯзбекистон Қобилҷон Собиров, сармуҳаррири нашриёти Тӯрон Нашр Асадуллоҳ Исмоилзода ва дигар намояндагони илму адаб иштирок намуданд. Нотиқони тадбир дар бораи дӯстии ду халқи ба ҳам бародар тоҷику ӯзбек дар мисоли ҳамкориҳои ҷомеъу навоӣ ҳарф заданд. Аз ҷумла сафир гуфт, дар замони мо ду шахсияти барҷаста, ду роҳбари давлат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев ин дӯстиро таҳким бахшида, муносибати бародаронаи ду халқро устувор гардонида истоданд. Дар идома сафир роҷеъ ба асари Лайлӣ ва Маҷнуни Навоӣ фикру андешаҳои худро баён намуд. Инчунин бо иқтибос аз суханони айнӣ қайд намуд ки Навоӣ на танҳо бо асарҳои илмии худ, балки бо ашъори пурмуҳтаво ва девони форсии хеш дар хотираи фарҳангии тоҷикону ӯзбекон ҷойи намоён дорад. Ҳамчунин дар чорабинӣ дигар иштирокдорон маъруза намуда, фикру ақидаҳои худро оиди ин китоби тозанашр баён намуданд.